4 ноябр дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ба ифтихори 30-юмин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши мутантани вилоятӣ ва роҳпаймоии идона баргузор гардид. ҷамъомади мазкур бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон доир гардида, дар он роҳбарияти вилоят, кормандони ташкилоту муассисаҳо, устодон ва донишҷӯёни донишгоҳу коллеҷҳо, ҷавонон ва варзишгарон, инчунин низомиён ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят ҷамъан беш аз 12 000 нафар фаъолон иштирок карда, эҳтироми Конститутсияро ҳамчун саодатномаи миллат, нишонаи давлатдории миллӣ, истиқлолу озодӣ ва арзишҳои бебаҳои миллӣ ба ҷо оварданд. роҳпаймоии идона дар фазои идона бо шиёру парчамҳо ва амсилаи Конститутсия дар дасти иштирокчиён доир гардида, онҳо бо ифтихори бузург ва самимияти бепоён ҳамдигарро ба муносибати 30-юмин солгарди қабули бахтномаи миллат муборакбодӣ мегуфтанд. пас аз раҳпаймоии идона дар толори хохи фарҳанги шаҳри Бохтар қисмати тантанавии ҳамоиш барпо гардид. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни ироаи сухани табрикотиаш бо ёдоварӣ аз таърихи қабули Конститутсия қайд намуд ки баъд аз пош хӯрдани Иттиҳодияи Шӯравӣ ва эълони истиқлоли давлатии собиқ Ҷумҳурии Шӯравӣ, қабули Конститутсия ба яке аз масъалаҳои муҳими рӯз табдил ёфт. зеро бе Конститутсияи нав, ки муайянкунандаи роҳи рушду такоммули минбаъдаи ҷомеа мебошад, комёб шудан ба ин мақсад ғайриимкон буд. раиси вилоят хотиррасон намуд ки Конститутсия ба сифати бахтномаи миллат аз ҷумлаи муқаддасоти миллӣ мебошад ва мо вазифа дорем ки омӯхтану эҳтироми онро ба фарзандони худ, яъне наслҳои ояндасоз аз хурдсолӣ талқин намоем. ба андешаи пешвои муаззами миллат, имрӯз мо бояд анъанаҳои неки гузаштагонро идома дода, ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ, гиромидошти арзишҳои миллӣ, омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунарҳои замонавӣ, риояи қонунияту тартибот ва эҳтироми волияти қонун тарбия намоем. ба ифтихори ҷашни муқаддасу таърихӣ 30-юмин солгарди қабули Конститутсияи Тоҷикистони озоду соҳибистиқлол самимона шодбош гуфта ба хонадони мардуми шарафманду соҳибсаодати вилоят файзу осоиш, тандурустию иқболине ва ба ватани маҳбубамон суботи ҷовидонаву пешрафти рӯзафзон орзу менамоям. саломату сарбаланд бошед ҳамдиёрони азиз. ҳамоиши тантанавӣ бо дастагули суруду таронаҳо ва композитсияи адабии аҳли ҳунари вилоят, ки тараннумгари истиқлолу озодӣ, ваҳдати миллӣ, фарҳангу тамаддуни ғановатманд ва сарзамини маҳбуби мо буд, идома ёфт. набиҷони Сайдаброр, Абдулло Риёёв, Рӯзномаи Хатлон.